салому дуруди худ баъри шумо дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, бардорои дур аз ватан, шахсоне ки дар канали мо нав омадед, дар канали Агентства ТВ. Хуш омадед бардор азиз. Имрӯз 13 ноябри соли 2025 дар канали Агентства навор кардем баъри шумо. Бардор азиз, хонаҳо аз ҳар нуқтаҳо ҳаст. Видеонавори зинда мешавад. Хоҳишмандам аз аввал то охир навора тамошо кунед. Бе ягон мамоният, бе ягон изо кашидан бардоро хонаҳо агар ба иҷора ҳам битен ё ки квартира бошад барои фурӯхтан, хонаҳои заминӣ, молу маҳсулот, техникаҳо бе ягон мамоният бардоро изо накашида муроҷиат кунед. Канали Агентства ва дигар сомонаҳои хуб ҳам дорем бардоро рекламаш мекунем. Дар муддати кӯтоҳ насиб боша шумо савдо мекунем. қисса кӯтоҳ мақсад оли бардоро азиз, тамошо кунед навори имрӯза. Якум эълон мегзарем. Эълони якум чие? Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дар 7 километре бардор азиз. Нами 7 километрда навор аз сабабе ки бениҳоят дароз буд давондам ки вақти зиёди шуморо ҳам нагирем. Шоҳ Мансур тарафи 7 километр дай ду комната дорад. Дар якум ошона ҳамин дом боша шероинар. Ҳамин доми шашошонага аст. Хади хона дар якум ошона қарор дорад. Шумо дар лифт умуман дар кор намешаванд. 600,000 сомонӣ нарх. Шахсое ки зуртон мераса, мақсад бизнесмен мошен, агар аз нуқтаи назар касе боша набоша, мисол агар зуртон бираса шероинар, маромад занг бизанед. рақамҳои 908 88 63 74 гузоштагем. боз аз номи канали Агентства ҳатман муомилаи бениҳоят хуб дорад. боварӣ дорам бардор азиз ки ҳамин акаам бо арзон мекна. яъне доми шашошонага гуфтем. дар наздикиш мактаб, мағоза ва масҷиду беморхона ва чизое ки сомонаҳое ки мақсад ҳамин нуқтаҳо барои хизматрасонии одамон лозим аст, наздика яъне мардум. боқи маълумот хоҳишмандам занг занед, пурсон шавед. Дуюм эълон мегзарем. боз як квартираи фурӯшии дигар дар Фирдавсӣ аст. дар кӯчаи Қосимов мега бардор азиз. 2 ҳуҷра дорад. масоҳатш 56 метри квадратӣ. ай аввал то охир хоҳишмандам навора тамошо кунед бардор. 2 ҳуҷра дорад, 56 метри квадратӣ, 729,000 сомонӣ. конкретни муомилааш аз номи канали мо муомилаи конкретни гуфтесам бардор. яъне ки муомилаи хуб. рақамҳои 004 боз 04 41 26 WhatsApp ва ҳам дасти яка. бинои ноошунага аст. бинои ноошунага. балкон дорад. як балкон дорад бо калонай, 2 комната. 100% барои зиндагӣ бениҳоят хуб муҳайё кардагиай. мақсад шахсое ки балки дар сентри Душанбе, дар сентр, тарафҳои сентр абгар ма зиндагӣ кунам, ина марҳамат биродар азиз. кухниш 2.7 ба 3 ҳай. кухниш балконш боша 5.70 ба 2 ҳай. наздики ошхонаи Абдулло, мактаби Садиқ, масҷид, беморхона ва дигар аптека бардору наздик аст. масъалаи оббарқ доимӣ кредит намешавад, документта 100%. сеюмин эълон мезарем дӯстон, подписчикои муҳтарам. комментария кардем. дар ҳақиқат ака ай восе аз восе ва акаҷон илош боша бениҳоят як хонаи хуб ки мо бидроем зиндаӣ кунем бо сотиқи бисёр ва ҳуҷраи зиёд. дар ноҳияи восе, ҳамин хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи восе, дар ҷамоати Калхози Маҳмадалӣ. 4 ҳуҷра дорад, 10 сотиқ замин дорад. куллоҳи Варашил мега. хеле ҷо ҳаст дар восе. 4 ҳуҷра 10 сотиқ 420,000 сомонӣ нархи ҳамин хонара гуфтесан. акад айни ҳол занг бизанед аз канали Агентства ТВ. боз муомилаи хуб ҳам мешавад. ҳатман дар гап ҷавоб метавон бардор азиз. рақамҳои 987 23 1395. ба камиш бардоро 20,000 сомон шаб ба камиш гуфтесам. акамо минус мекунам, ма буварӣ дор макада. хуб замин дорад 10 сотиқ. дарахтҳои мевадиҳандам дорад. бардор ганда меҳнаткаш бошен. агар мисол ранги ма пацани дар деҳа калоштаги бошен, бели кадмена медонен. агар откорӣ мекунед, як кори дигар хулас. мактаб наздик аст, беморхона ҳам наздик, масҷид дар назди хонай, пеши хонада масҷид дорад. масҷиди панҷвақта падартон ки боботон меравад ибодат мекунам, дар ҳаққи шумо дуо мекунам.
хуб бардоро ов дорад, дарахтои мевадиҳандам ҳаст. боқӣ маълумот хоҳишмандам занг зада бипурсед. чорамин эълон мегзарем. эълони чормон чие? хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш дар Киев 3 бардор азиз. бардорои Вахш буда. подписчикои муҳтарам, шерои нар. оли хонаҳои арзон дар пеш аст. пеш аз навора тамошо карда нагрехта, хоҳишманд тамошо кунед видеоро. дар деҳаи Қизилсой меган, деҳаи Қизилсой дар Киев 3 дар Вахш, ноҳияи Вахш. 330 000 сомонӣ. боз ҳатман муомилаи бениҳоят хуб аз номи канали Агентство ва ТВ. рақамҳои 905 52 24 42. ҳатман бардори азиз ва подписчикои муҳтарам занг бизанед. хона дар Вахш аст. дӯстон, масъалаи тамоми намуди ҳуҷҷатҳо, масъалаи об аввалин дараҷа аст, яъне ки мушкил нест. свето бардор хай Вахш шуди шумо маълум. бимра мемра гирё мешавад. ягон хел мушкилӣ намешавад наздик ба мактабу мағоза ва масҷид ва шахсоне ки дар ҳақиқат харидор бошед. бардоре ки конкретни бигем ма ай Вахш як хонаи 4 комнатага ё 8 сотиха бояд бихарам, сум 330 ё 350 ҳазор ҳаста яка боша. ина марҳамат бардор азиз, ҳамин каналҳои мо баҳри бардоре ки дар ғарибӣ ҳастен ва барои кори шуморо осон кардан бо ҳамин каналҳоро кушодем ки хонаҳои хуб пешниҳодтон кунем. як хизмат ба халқи хидмат мешава. яъне ай дистам ҳамин қакоро месай бардорҷон, чикор кунам ина хай. ай дистам ҳамин қакоро месай. аз номи канали мо занг бизанед ҳатман бардор азиз, рафта аз наздик бинен. боз подвалам дорад. ова бинен, о парчовай бардор дар ватани хидмон о мушкил нест. и бениҳоят шагр кардан дар кораи сараввал. агарот кори кунем бардору ғалату наекунем, ягон чиз дига биштонем дар агароташ бекор наистем. барои зиндагӣ хай меҳнат шараф аст, мега ҳурмати дастои ман. ба назарам ки хонаро бениҳоят таъриф карда гузаштам. хай бардор барои лайко чикор кунем. 5 миллион мегзарем. хонае ки 120 000 сомонӣ нарх дорад. хонае ки 15 сотиха 2 комната дорад бо нархи 120 000 сомонӣ. автомобил намехарен бардор азизам, автомобили қиматбаҳо хона мегирем барои дар замистон ҷудо мегзарем дига, агар бехона боши ранги ма. дар ноҳияи шаҳри Тус, ноҳияи Хусрав меган 120 000 сомонӣ нарх. ҷамоати 44 чашма, посёлкаи Подвоз, 15 сотиқ, 2 ҳуҷра, ремонти мошини кайгӣ, зиндагӣ метавои фақат зиндагӣ. ана рақамҳои 931 54 61 71 ё ки плюс 7 қати 705 434 43 02 бардор ҷоно. ҳатман аз номи канали мо нотарсида, аз номи канали Агентство бардор ҳатман занг бизанем. боз муомилаи нормал насиб боша акамо қайтон мекунам. кондитсионер дора, дар зимистон гарм, дар тобистон хулоси гап гарму хунак да мекунем зинда мекунем. хонаҳо 5 ба 4. калидорш бошо бардор азиз 2.5 ба 3 калидорш. свет пастиани ҳаста мегам инҷода. 3 моҳи зимистон об нест. не ки дарахтои мевадиҳанда дар ҳавлиш ҳам дорад, ҳавз ҳам дорем мегам. сертификат, ҳамин хона сертификат дора. ака бардор азиз, боқӣ маълумота гуфтани мо шарт нест. занг бизанед, чақчақотон хати ваҳко бикунед. 6 эълон мегзарем. подписчикои муҳтарам, бардоре ки дар ваҳдат хоҳем ки 4 комнатага ва 4.5 сотиқа хона бигирен, хонаи тайёр. чунин хонаҳо дар канали Агентство бисёртар во мехӯрад бардор азиз. ҳатман дар канал подписатсия кунед. аз шумо ягон чиз нахоҳад рафт ва ҳатман барои реклама муроҷиат кунед. бачо дар ваҳдат аз хона ҷамоати Гулистон дар ҷангалбоди 3 490 000 нарх. рақамҳои 988 6637 ё ин ки плюс 7 985 559 87 18. ватсап ҳам дастияка. ба 9 километра 2.5 километр роҳ ҳаст. роҳ яъне ки разница мекуна. роҳ ҳам асфалтпӯш кардаги чотка нақлиёто мераванд меоянд. мақсад ҷои хубае. 7 миллион мегзарем бардор азиз. ҳоли хонаҳое ҳастанд ки кредит
ними сумша мисол то 150-155 ҳазор мисол зурто мераса, боқимондаша майда бардор азиз хонаи ба кредит аста метавониш мерава. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ин дар чорраҳаи худи ҳамин Файзобод аст, кӯчаи Исмоили Сомонӣ мегӯянд, як комната 30 квадрат 230,000 сомонӣ нарх. бихоҳем бардор азиз марҳамат хона люксия медаро зиндагӣ мекунед тамом. хуб ду рақам гузаштагем 931 51 35 88 ё ин ки 931 51 24 88. дар байн ду рақам фарқ мекунанд аз ҳамдигар. масҷиди бозор, мағозаву аптека ҳамаш ҳастай. эълони 8 мегзарем бардор азиз подписчикои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ боз дар ноҳияи Файзобод. ё хеле ҳамсояанда. ҳамсоян ҳамин сабаб ҳар хонаашона бояд бифурӯшад. ин ҳам дар ҳамон нуқта дами худи Файзобод дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ. ин ҳам як ҳуҷра дорад 30 метри квадратӣ. ремонтҳо ҳамин қадар ки ҳаммому ҳоҷатхонаашон хеле камтар дигаргунӣ дорад. ремонтҳо хай бад нест ва рақамҳоашон гуногун бардору. рақамҳои 260 68 69 ё ин ки 203 90 68 68. мактаб баниса ва масҷиди садиқи бозору ҳуҷҷатҳо ҳама омода бардору ба ягон мамнуният. худи ҳозир шумо метавонед ки занг бизанед ё ин ки рафта аз наздик бинед. рақамҳое ки дар рӯи навор ҳаст бардору дида истодаен. ҳозир дар алоқа баромада метавонем мақсад. сартайт реза эмрори бо трезос бардоро дидем ки хеле защита дора, фарзандои хурд ки дошта бошен намеғинҷаяне ки аз ҳама ҷиҳат бехатар, яъне на ҳам эълон мегзарем. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор яба 65,000 сомонӣ. 65,000 сомонӣ ҳозир 8 сатиқа ҳама 65,000 наметад. як комната дошта бошад. дар Фархор деҳаи Уртабус 3 хона чунин ҳолат қатӣ временка, яъне 8 сотиқ замин дора, 65,000 сомон нарх. рақамҳои 118 120 195 ё ин ки 988 848 охириш 980. ватсап ҳам дастия ки ҳардаш ба плюс 990 сар мешавад. пеши мошинбозор дар мошинбозор дар мехади Фархор мактаби нав. агар бидонед ин кадом тарафда дохил мешавад? тарафи санатория мега ҳамун тарафу дай карочи бардор азиз. даҳум эълон мегзарем. боқи ман муҳтарам хоҳишмандам пирсем. эълон да ҳамон чия? боз як хонаи арзонак 3 комната дора, 20 сотиқ замин дора, 200,000 сомонӣ нарх дора бардор азиз. медон мунтазирин рақамҳоро бубуем мегум то сараввал ҳатман занг бизанед, не ки дар иса боз хонаи хубам ҳастай. дар восиъ аст деҳаи Қоқобод навбаҳоро меган дар ҳамин хади Қоқобод 200,000 нарх, 20 сотиқ, 3 ҳуҷра, чунин ҳолат састаяни оби свет ҳастай. рақамҳои 204 97 97 89. хонаҳо 6 ба 3 ката наздики мактаб, наздики дигар. даҳам эълон мегзарем. ҳастай бардорое ки бояд ки акаҷон ман ҳами қасум дорум, мақсад дигар зурум намераса, боқӣ монда намешавад ки майда бисворем сумша. чӣ ба намешава бардоро? мешава, ҳатман мешава. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе 9 километр дуртар аз бозори Меҳрагон дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад. ҷамоати қиблаи деҳаи Курпаӣ 6 сотиқ замин 4 дар хона дорад, 310,000. агар сраза бисфори 310 та, агар зурат ки нараса 155 та бардорум метен боқӣ мондаша майда кредит. чанд моҳе ки қайтон бо вакамон договор бикна. агар телефон ҳам ватсап ва ҳам дасти яка мондагем 3 рақам ҳаст дӯстон. 3 рақам ҳаст. шумо фикр накунед ки 9 километр айбозор меҳргон дуртар даст. ҳозир як автобус мешин бардор 4-5 километр мебара. омӯхта мешин раҳашда аки мушкилӣ намеша бардор. чунки хона бениҳоят хуб аст. дисер спас ханики меша дигар айми хона мемонед. хуб ҳама хона ремонт кардагӣ. андозаш обши бирам 12 ба 3 аст. дегдон дорад, дегдонхона дорад, алохона дорад. боз чӣ дора бардор азиз? битон рехтагӣ барои сохтон. ҳозир тарафи дисти роста нигоҳ кунед, акамон ҳозир нигоҳ кунед. тарафи дисти роста бинё ки битон рехтагӣ бо ягон чиз дига мекунед. бо временка давҷа ҳаст. хуб дӯстон, анаи хонаи дигариш аст. марамат рақамҳое ки мондагием 809 200 809 22 22 95 ё ин ки плюс 7 қати рақам русӣ
боз рақами мегафон охириш 277 маромад занг бизанед шер бачаҳо. хоҳишмандам рӯи хотири навор вақтан шалпаш дер яктаи лайк авзене комментария хуб найсоне агар ки комментария дароз найсонадо ная ягон смайлик монен смайлики дилчая ки ягон хулас гап як калима дар комментария бинависем бардуро. ҳатман давом обуна шавен ба ягон изо кашидан квартира агар ба иҷора битен дошта бошен зиёдӣ бошад хитон дар ғарибӣ бошен агар квартира бошад барои иҷора ё ин ки хонаҳо барои фурӯшӣ квартира барои фурӯшӣ мошинҳо техникаҳо чизе бошад дар WhatsApp метавонед ки бардор азиз муроҷиат кинан Агентство ТВ дар хизмати шумо. ба шумо ташаккур мекунем то ҳамин дам бо ман будед наворро тамошо кардем миннатдор то наворҳои оянда худои ёр мададгортон бошад паноҳтон ба худо дӯстон.